салом бинандаи гиромӣ, имрӯз сешанбе 21 январ аст. Соат ба вақти шаҳри Прага 10:03. Ҳоло нигоҳ меандозем ба мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз. барнома соати расо 5 ба вақти шаҳри Душанбе дар канали Озоди видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube мустақим нашр мешавад ва сабти онро ҳам метавонед онҷо бубинед. Сӯхтор боз ҷони муҳоҷиронро гирифт. Дар вилояти Томски, Русия 11 нафар ба ҳалокат расидаву 2 каси дигар маҷрӯҳ шуданд. Дар бинои чӯбини оташ гирифта муҳоҷирони узбеку, тоҷик ва чинӣ иҷоранишин буданд. Консулгарии Узбекистон дар шаҳри Новосибирск ба хабаргузории Интерфакс гуфтааст, ки 5 нафар аз қурбонёни фоҷиа муҳоҷирони узбек ҳастанд. Ҳамкорони мо талош доранд муайян кунанд, ки оё дар байни қурбониён муҳоҷирони тоҷик низ ҳастанд ва ё не. Зимнан дар моҳи ҷорӣ ин дуввумин сӯхтори даҳшатборест, ки қурбонионаш муҳоҷирон мебошанд. имрӯз дар Сенати Амрико муҳокимаи парвандаи эълони нобоварӣ ба раиси ҷумҳур Доналд Трамп идома мекунад. Гурӯҳи вакилони Доналд Трампро рӯзи 20 январ бо ваҷҳу далелҳои худ барои бегуноҳ эълон кардани раис ҷумҳур ба Сенат супурданд. Онҳо гуфтанд, талоши вакилони ҳизби демократ барои эълони нобоварӣ ба Доналд Трамп ва барканор кардани ӯ аз мақомаш беасос ва хатарнок аст. қаҳрамони гузориши радиои Озодӣ, ки маълул будаву бо пой кори дастонашро иҷро мекунад, ин шабу рӯз сермеҳмон аст. Раиси вилояти Хатлон ба аёдати Саодат Хоҷаева рафта аз номи президент тӯҳфаҳои пуливу молӣ тақдим кард. ҳамзамон манзили зисти ин сокини ноҳияи Восеъ бозсозӣ мешавад. Саодат Хоҷаева дар суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт, ки ҳеҷ умед надошт, ки дар муддати 1 моҳ баъди пахши ин гузориш машҳур ва зиндагиаш дигар мешавад. дар ин бора дар барномаи ахбор имрӯз муфассал гузориш хоҳем дод. ҳамчунин дар барномаи имрӯз як гузорише ҳам дорем дар бораи духтари 16-сола, ки муддати 2 ҳафта ба ҳайси ғуломи шаҳвонӣ дар яке аз фоҳишахонаҳо нигоҳ дошта шудааст. ба нақли ин духтар ӯро пайваста лату кӯб ва таҷовуз мекарданд. ин ноболиғи қурбонӣ чӣ гуна аз асорат раҳо шуд? баъди 3 соати дигар ба шумо хоҳем гуфт. агар дар барномаи хабари имрӯз моро ҳамроҳӣ кунед, аз муаррифии китобе барои шумо маълумот медиҳем, ки Интиҳорӣ ном дорад. муаллифи ин китоб як хабарнигори афғон аст, ки бо мисоли рӯшан аз як роҳи ҷалби ҷавон ба гурӯҳи террористӣ ва омода кардани маргталаб нақл кардааст. достон бар пояи воқеиятҳои зиндагӣ дар Афғонистон иншо шудааст ва ҳадафаш ҳушдор ба хонаводаҳоест, ки фарзандони худро ба мактабу мадрасаҳои мухталиф барои таълими динӣ мефиристанд. бинандаи арҷманд, ин буд фишурдаи мавзӯъҳои барномаи хабари имрӯз. то камтар аз 3 соати дигар моро дар пахши зинда дар саҳифаи Озоди видео дар YouTube ва ҳам саҳифаҳои радиои Озодӣ дар Facebook ва Одноклассники ҳамроҳӣ кунед.